Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Ҳама каса созен хубен, духтаракои хушрӯ, иглои фасона бинен. Аҷоибот хушрӯ, италиянкои новинка бо омадай. Нархо иё 180 сомонӣ духтарои хушрӯ. Ира бинен. Иша бинен духтарако, аҷоибот. Ина духтарако, киртаи Сабринаи Назрӣ. Мана духтарои хушрӯ. 180 сомон мегло, ҳамаш анами нархай. Ира бинен духтаро, чӣ хушрӯ. На самом деле глои қадимия. Мана духтарако. Касе доставка дар кора рақамо дар экран метонен даромада заказ кунем. Фақат ино доставка қатия духтаро. Мея бинен духтаро. Ай чанд свети дигаш бу тамом шуд духтаро. Бу мешад. Ай сиршам ҳаст духтарако хушрӯ. Духтаро хушрӯ глои зинда 180 сомонӣ. На духтаро хушрӯ. Нашоти доставка фақат дар WhatsApp нависем.